ассалому алайкум мардон ва харони гиромӣ, хуб ҳастед иншоаллоҳ. аллоҳи ҳисно кунад. модаре ки дина барои духтари 16 солаш муроҷиат кард ки духтараш дар шаҳри Подольск, яъне аз хона мебарояд, дига бедарак мешавад, ҳеҷ кас намедонад ки ҷо рафт, дар ки ҷо ҳай, оё дар қайди ҳаёт ҳаст нест. модараш аз ҷигари сӯхта ба шумо муроҷиат мекунад ва кӯмак мехоҳад ки мо якҷо шавем, биёвемаш. алҳамдулиллаҳ, яъне лайкҳои мову шумо ва ками наворе ки мисол равон карде сабаб шуд ки ҳамин хоҳар, ҳамин духтарак пайдо шуд. алҳамдулиллаҳ, яъне ҳар як бародар ва хоҳаре ки кӯмак кард, дастгирӣ кард дар ҳамин навор, аллоҳ баракат чития. яъне бинед ки ҳар як лайки шумо, ҳар як комментарияи шумо сабаб мешавад ки як кори нека кунем, як хубие анҷом диҳем иншааллоҳ. ва ба гуфти модараш духта аз хона мебироя, яъне намедонистай, раҳрура намедонистай гум мешава ва хона як кадом бабулияи русе мебинаш ки дар уҷа ваяй мегира, хонада мемонаш то даракоша меёванд, то исус мекунанд ки 2 рӯз мегзара. ба гуфти модараш ма дар зиндагии як шахсияте ки мақсад зан аст, духтар аст, чӣ гап шуд, чӣ гап нашуд, дига ӯша ман намепурсам. ҳамиқа гуфтам ки ҳамин хел кор шуд. дига таваккалша ба Аллоҳ мемонем ва дуо мекунем ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ин модара сабр бития ва ин хоҳара Аллоҳ муваффақш гардона ва ҳидоятш кунад. агар ки лоиқи ҳидоят бошанд. ман ин хоҳара дар назар надорам, ҳамаи хоҳарора, ҳамаи апоҳора, ҳамаи модарора. яъне бинед ки модар барои фарзанд чӣ хел месӯзад. бинед ки модар барои фарзанд чӣ хел ҷигархун мешавад. чӣ коре куна накуна ки ба ҳар ҳол як рӯз, як соат агар дур шава, валлоҳи қасам ҷигари падару модар месӯзад. ва онҳое ки дар комментариҳо навистем ки о ин ягон ёбур ёфтак, хестак бирафтак, қати ёбур чай як ҳафта баъд пайдо мешавад, о ин қати кадом кавалерш бирафтак. охи субҳаналлоҳ, камтарак даҳанотона ҷамъ кунед, аз Аллоҳ битарсен. шумоам хоҳар дорен, модар дорен, апа дорен. яъне бинед ки ҳамин мусибате ки болои сари ҳамин модар омад, худое накарда болои сари як каттаи шумо биёяд. пас бинем ку чӣ кор мекунед. ба ҳамин хотир пеш аз он ки гап задан аввал андеша кунем, аввал фикр кунем чӣ гуфтестем. алҳамдулиллаҳ, хоҳар пайдо шуд. дуогӯ бошем ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳамаро ҳидоят кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.